گفتاری دوم. دهان نهال در کجا؟ روزی دیگر به جوی آب نآمد. اسدالصمد در تک تاک سیر و گشت کرده از بین علفها ملخ قبیده به قوطی گوگرد می انداختند تا که ماشان را ضیافت کرده آشتی شوند. وقتی که قوطی گوگرد از ملخ پر شد، آنها زود به نزد ماشان که در تگ انار با دستش رویش را شسته می نشست دویده آمدند. ماشان به اسدالصمد هنوز با چشم شبهه نگاه میکرد و تیار بود اگر بچه ها باز اندکی نزدیک شوند گریخته خلاص شود. اسد از قوطی گوگرد یک ملخ نیم کشته را گرفته به طرف ماشان هوا داد و گفت: ماشان ما، شو یک نفس مهمان ما، بر تو خوراک آورده ایم، از زیر تاک آورده ایم. ما این ملخ را خورده باز، با ما نکن جنگ و عراض. اما ملخ را ماشان بو کرد و نخورد، بلکه وی با بچه ها عموما آشتی شدن نمیخواست. نه، وی مانند کلته ملخ نمیخورد. ملخ را دیده مرغ‌ها دویده آمدند و با اشتهای تام خوردن گرفتند. مرغ‌ها از آن جمله مرغ چیپار زود با بچه ها آشتی شدند. فقط خروس دورتر ایستاده به اسدالصمد بد نگاه میکرد که به ناگاه این ضیافت برای به دام افتاندن او نباشد. آفتاب به قیام آمده هوا گرم شد. اسدالصمد تشنه مانده به ایوان در آمده آب نوشیدند. وقتی که آنها بیرون برآمدند چشمانشان به نهالچه سیب افتاد که برگهایش پژمرده نما میتابید. به آن نهال آب دهم چی؟ به انگشتش اشاره کرد صمد. بیچاره در زیر آفتاب سوزان خوب تشنه ماندگی است. اسد زود ستیلچه را یافته آب آورد و هر دو به نزد نهالچه رفتند. دهان نهالچه در کجایش؟ پرسید اسد. دهان نهال در پایش، جواب داد صمد. از این میبراید که دهان تو هم در پایت بوده است یا؟ با تمسخر گفت اسد. خیر، دهان نهال در کجا؟ دهان همه وقت در سر می شود. دهان آدم، گربه، سگ، مرغ در کجا؟ در سرشان. همه آنها سرشان را خم کرده آب میخورند. خیر، نهال چه خیل کرده آب میخورد؟ اسد اندکی خیال کرد و جواب داد: نهال از باران آب میخورد. وی دهانش را کشاده به آسمان نگاه کرده می ایستد. حالا باران که نیست بیچاره تشنه مانده است. بیا نباشد سرش را خم کرده آب میدهیم. آنها دو کسه نهال را خم کردن شدند، اما وی خیلی با قوت بود و خم شدن نمیخواست. ایست، گفت اسد، من حسابش را یافتم. و زود به تنه نهال دو دسته چسبیده برآمدن گرفت. هر قدری که او بالاتر می برآمد نهال به همان اندازه به زمین خم می شد. عاقبت سر نهال آمده به زمین رسید. دهانش را یافتی؟ پرسید اسد نهال را با وزن خود داشته ایستاده. دهانش نیست کو، فقط شاخ و برگ. در همین وقت مادر اسد دویده آمده فریاد کرد: این چی هنری نو؟ اکنون نهال شکنی برآمد می؟ اسد زود نهال را سر داده دو سه قدم عقب رفت که مادرش نزند. نهال راست شد. ما نهال را شکستنی نه، آب دادنی، عذرخواهانه شرح داد صمد. برای این خم کردن چی در کار؟ دهان نهال را به آب نزدیک کردنی بودیم، اضافه کرد اسد. از این جواب در روی مادر اسد تبسم دوید. دهان نهال در سرش نه، بلکه در پایش، در ریشه‌اش، گفت او. اگر آب دادنی باشد به تگش آب ریزید، دیگر نهال را خم نکنید. مادر اسد باز از پس کار خود رفت. انا دیدی گپی من راست بوده است، با فخر گفت صمد. اسد ملزم شده تکلیف نو پیشنهاد نمود. بیا ریشش را کوفته دهانش را میبینیم. همه وقت فکر نو ذوق نو میبخشد. اسد رفته از روی حوله کلانچه خود را یافته آمد. هر دو نوبت به نوبت زمین زیر نهال را کافتن گرفتند. از تگ نهال اول یک کرم کلان برآمد که به چشم گوساله مانندی داشت. بچه ها ترسیده چند قدم گریخته رفتند، اما خروس که تا این وقت از دورتر به کار بچه ها نگاه میکرد کلان قدم مانده آمد و کرم را زود گرفته گریخت و دو بار با نولش زد و فرو برد. خروس و عموما همه مرغ‌ها از کرم، کلت کلاس، کژدم و حتی از مار هم هیچ نمی ترسند، بلکه آنها را داشته می خورند.
бачаҳо аз нав омада таги ниҳолро кофтан гирифтанд. решаҳои ниҳол намоён шуд, аммо дар онҳо ягон сурохӣ ба даҳон монанде набуд. асаду самад саргарми машғулияти худ шуда надониста монданд ки чӣ хел падари Асад ба сари онҳо пайдо шуда монд. «Ҳа, саркорҳо, чӣ кор карда истодаетон? Чаро ниҳолро решаков мекунед? маъқул нашудми?» гуфт ӯ. асаду самад дасту по хӯрда сари худро боло карданду чанд сония шах шуда монданд. «Мо, — гуфт ниҳоят ҷуръат карда Самад, — ба даҳони ниҳол об рехтанӣ будем. Холаам гуфтанд ки даҳони ниҳол дар сараш нею дар пояш». падари Асад аввал хандиданӣ шуд, аммо худро нигоҳ дошту ба таври ҷиддӣ гуфт: «Ин хел бошад кифоя. акнун обро резеду хокро ба ҷояш кашед. ниҳол ба шумо раҳмат мегӯяд ва соли оянда себҳои ширин ҳадя мекунад. дар куҷо будани даҳони ниҳолро ман ба шумо фаҳмонда медиҳам. кани вақти хӯрокхӯрӣ ҳам шуд. рафтем, йигитҳо». бачаҳо ба зари ниҳол об рехта хокро ба ҷояш кашиданд ва ба хӯроки нисфирӯзӣ рафтанд. дар ҳавои гарм, вақте ки одам шӯрбои гарм мехӯрад, ҳаво аз будааш ҳам гармтар менамояд. бинобар ин пас аз хӯрдани шӯрбо Самад гуфт: «Агар об меомад, як оббозӣ мекардем. биё об кушода мебиёему оббозӣ мекунем». «Аз куҷо? Аз ҳавлии Тоҳирбобо?» Асад каланчаи худро гирифт. онҳо ба назди обмӯрӣ рафтанд, то ин ки ба ҳавлии Тоҳирбобо гузаранд. аммо дар обмӯрӣ аз чӯб панҷара сохта буданд, ки аз он ҳатто мурғҳо ҳам гузашта наметавонистанд. самадино аз тарафи рост ва Тоҳирбобо аз тарафи чап бо Асадино ҳамсоя буданд. об ба ҳавлии Асадино аз тарафи Тоҳирбобо меомад. Тоҳирбобо, ки ба нафақа баромада буд, дар ҳавлии худаш ба обчакорӣ машғул мешуд. бодиринг, помидор, ҳандалаки аввалин дар ҳавлии ӯ мепухт. бинобар ин ӯ душмани мурғ буд. мурғҳо найчаҳои бодирингро ҳанӯз калон нашуда мехӯрданд, ба помидорҳо нул мезаданд. вақте ки Асаду Самад ва аз паси онҳо калта ба ҳавлии Тоҳирбобо аз дари кӯча даромаданд, Тоҳирбобо дар болои суфа дар таки ток чой хӯрда менишаст. ӯ бачаҳоро дида зуд аз мақсади онҳо пай бурд. «Ҳа, барои обкушоӣ омадед?» «Ҳа, барои обкушоӣ. имрӯз об наомад». «Об аз куҷо меояд?» ҳайрон шуда пурсид Асад. ӯ гумон мекард ки сари об ҳавлии Тоҳирбобо аст. «Об аз ҳавлии Бурҳони Биҳӣ меояд. лаблаби ҷӯ рафтан гиред, меёбед», ҷавоб дод Тоҳирбобо. бачаҳо аз ҳавлии Тоҳирбобо баромада даруни ҷӯ рафтан гирифтанд ва баъд аз 10 дақиқа ба ҳавлие расиданд, ки аз рӯи гуфти Тоҳирбобо ин ҳавлии Бурҳони Биҳӣ буд. бурҳони биҳӣ, шояд ҳавлии ин одам биҳизор бошад ё ба биҳипарварӣ ном баровардааст, ки ба охири номи ӯ калимаи биҳиро ҳамроҳ карда буданд. ба ҳавлии Бурҳони Биҳӣ аз обмӯрии поёни боғ даромадан мумкин буд. ин корро аввал бо тамоми мамнуният калта ба ҷо овард. сагҳо умуман аз обмӯрӣ гузаштанро нағз мебинанд. баъди он Асад каланчаи худро аз обмӯрӣ ба дарун тела дода, худаш гаввак кашида гузашт. даромади гап гуфтан дар кор аст, ки Асад бачаи харобак ва қамишбарин борику дароз буд. Самад бошад баръакс, тарбузбарин лӯблундаи фарбеҳ. вақте ки Самад аз обмӯрӣ гузаштанӣ шуд, масъала ранги дигар гирифт. ӯ дар обмӯрӣ дар монд. Асад ёрӣ доданӣ шуда дасти Самадро дошта кашола кардан гирифт. аммо Самад чун пӯки ба даҳони шиша зада шуда ноҷунбон шуда монд. акнун вай на ба берун баромада метавонисту на ба боғ даромада. обмӯрӣ гӯё ӯро аз чор тараф бо тамоми қувва фишор медод. Самад вазъияти худро фаҳмида ба гирья даромад. соҳиби боғ Бурҳони Биҳӣ бохабар шуда давида омад. вай аввал Асадро дида ба дуғу пӯписа сар кард. «Ҳо, шайтони дупо, ба анҷирдуздӣ омадӣ, а? ту писари кӣ?» Самад аз тарси он ки соҳиби боғ акнун онҳоро мезанад, дандон ба дандон монда дар обмӯрӣ хомӯш меистод. «Не амак, мо барои обкушоӣ омадем. Самад дармонд». «Ана». Асад рости гапро гуфта Самадро нишон дод. Бурҳони Биҳӣ аввал ба аҳволи Самад қоҳ-қоҳ зада хандиду сонӣ рафта як чӯби обмӯриро андаке бардошта Самадро кашола карда гирифт. «Кани росташро гӯед,
барои чӣ омадед? Саволи худро аз нав такрор кард Бурҳони биҳӣ. барои обкушоӣ баробар бо сари хам ҷавоб доданд бачаҳо. Чашми Бурҳони биҳӣ ба каланчаи Асад афтид ва аз қаҳр фаромада худ ба худ гуфт: вақте ки ду бача як гапро мегӯянд, рост аст. Бурҳони биҳӣ Асаду Самадро бо анҷир зиёфат намуда таклиф кард, ки анорпазад ба анорхӯрӣ биёянд. Амак, далер шуда ба сари мақсад омад Асад. дар ҳавлии шумо ҳам об нест кӯ? об аз куҷо меояд? об аз таки шоҳтуд меояд. аҷаб не дар он ҷо ба пахтазор баста бошанд. бачаҳо вақте ки аз дари ҳавлии Бурҳони биҳӣ берун мебаромаданд, ба хотири Самад расид, ки ин одамро Бурҳони биҳӣ мегӯянд, аммо онҳо дар боғи ӯ биҳиро надиданд. бинобар он беихтиёр пурсиданд: амак, биҳӣ кай мебазад? якбора Бурҳони биҳӣ қариб девона шуд. ӯ бо анҷирҳои дар дасташ буда ба сару рӯи бачаҳо зада бо ҳақорату дашном ба тарафи онҳо давид. бачаҳо гурехта халос шуданд. маълум мешавад, ки Бурҳони биҳӣ аз биҳӣ қимоқ будааст. дар дунё одамони аҷиб бисёранд. яке аз биҳӣ, дигаре аз зардолу, сеюме аз тухм, чоруме аз пиёз ва ҳоказо қимобанд. агар ягон кас беихтиёр номи меваи онҳо қимоб бударо ба забон гирад, ба ғазаб меоянд. аз ин хел ғазабнокшавӣ дигарон кайф карда механданд. Бурҳон Мақсудов агрономи калхоз аст, аммо ӯ аз хурдӣ биҳиро бад медид. ҳар касе биҳӣ хӯрад, баданаш виҷдод зада мерафт. аммо дар ҳавлияшон ду бех биҳӣ буд, ки падараш шинонда буданд. рафиқонаш дар суҳбату ҷамъомадҳо дар кору нодаркор биҳиро ном мегирифтанд. вақте ки биҳӣ мепухт, бачаҳо ё одамоне аз ин сир бехабарро ба назди Бурҳон мефиристониданд, ки биҳӣ пурсанд. кор ба ҷое расид, ки Бурҳон ду бех биҳӣ худро решакан карда партофт ва бо ҳамин лақаби биҳӣ ба ӯ абадӣ часпида монд. Бурҳони биҳӣ ба Асаду Самад аз дур мушташро нишон дода таҳдид мекард. калта ду бор авав карда ба ӯ ҷавоб гардонд. калта ҳамин хел ба ҳар касе, ки мушт кашад, ак мекунад. бачаҳо лаблабиҷӯ ба тарафи шоҳтуд раҳсипор шуданд. идома дорад.